расман муҳориба дар вазни 57 килограмм байни варзигари тоҷик Азам Ғаффоров бо рекорди 13-3 ва варзигари бразилӣ Ҷосилия Силва бо рекорди 17-5 рӯзи 4 октябр дар турнири ACA 146 дар Грозный. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворо оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳа, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. шаби гузашта ташкилоти UFC проморолики турнири UFC 280-ро нишон доданд ки дар муҳорибаи асосии ин турнир ду топови ҷангвари вазни сабук Чарлз Оливера ва Ислам Махачев барои камарбанди вазни сабук меҷанганд ва Ислам Махачев ин промороликро дар саҳифаи твиттери худ ба қайд гирифта чунин суханҳо навишт: якум раунд барои гармоишӣ мешавад, дар дуюм раунд ӯро ба чуқурии обҳо мебарам, а дар сеюм раунд боша корро ба анҷом мерасонам иншааллоҳ. бесаброна 22 октябрро интизорам, навиштааст Махачев. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Чарлз Оливера ва Ислам Махачев аллакай рӯзи 22 октябр дар турнири UFC 280 дар Абу-Даби баргузор мегардад ва касе ки дар ин муҳориба ғолиб шава Майкл Чендлер зидди ҳамон нафар ҷангидан мехоҳад. ман ҳоло ҳам нияти чемпион шудан дорам. фикр мекунам ки баъди шикаст додани Дастин Порье ман довталаби навбатӣ барои камарбанд мешавам. ман бо Ислам Махачев ё ин ки Чарлз Оливера дар аввалои соли оянда ё ин ки тобистони муҳориба гузарондан мехоҳам. ман ба ин чиз боварӣ дорам. дери дер мобайнҳои соли оянда ман чемпиони нави UFC дар вазни сабук мешавам, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунем ки Майкл Чендлер муҳорибаи навбатии худро зидди Дастин Порье рӯзи 13 ноябр дар турнири UFC 281 мегузаронад. дӯстон, ба фикри шумо Майкл Чендлер Дастин Порьеро шикаст дода метонад ё ин ки Порье ӯро манъ мекунад? метонед фикротона нависен. ситораи UFC топови ҷангвар Ҳамзат Чимаев дар суханҳои чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов ҷавоб дод. хотиррасон мекунем ки Ҳабиб Нурмагомедов Ҳамзатро танқид кард ки рафтори нохуб кард, а Ҳамзат боша дар ин суханҳои Нурмагомедов чунин ҷавоб дод: ман тирамисуи зиёд истеъмол кардам. ана барои чӣ муҳорибаи ман зидди Тони Фергюсон 5 маротиба барҳам хӯрд, навиштааст Чимаев. ва баъди якчанд соат Ҳамзат Чимаев ин комментарияи худро удалид кард. ва дӯстон, бояд гуфт ки Ҳабиб Нурмагомедов Ҳамзат Чимаевро барои вазн накардан не, балки барои рафтори кардааш дар тарозу танқид кард. ва ман фикр мекунам ки Ҳамзат ӯро нодуруст фаҳмид ва чунин суханҳо навишт. ва вақте ки фаҳмид ки Ҳабиб рафтори ӯро дар назар дошт, комментарияи худро удалид кард. ва баъд Ҳамзат ана ҳамин аксро гузошта навишт ки мо суханҳои худро гуфтем, акнун бигзор ки тамоми дунё гап зана, навиштааст Чимаев. ҳамчунин оиди ин суханҳои Нурмагомедов дӯсти Ҳамзат топови ҷангвари UFC Даррен Тил низ фикрҳои худро баён кард. ман дидам ки Ҳабиб чӣ гуфт, гӯё ки дар гирду атрофи Ҳамзат одамони хуб нест. ман ҳамаи чизро мефаҳмам. онҳо мусалмонанд. ман худам дӯстони наздики мусалмон дорам. ман ҳоло ҳам нафаҳмидам ки Ҳабиб оиди ман ин суханҳоро гуфт ё ин ки оиди дастаи Ҳамзат. аммо ин чиз ба ман маъқул нашуд. Ҳабиб 5 маротиба вазн карда натавонист. дар гирди ӯ одамони хуб буданд ку. рафторе ки мо бо Ҳамзат мекунем, дар назди камера ками ваҳшиёна рафтор мекунем. оё ин маънои онро дорад ки мо одамони бадем ё ин ки мураббиҳои Ҳамзат одамони баданд? мураббии Ҳамзат оид ба ҷуҷитсу, яке аз беҳтарин греплерҳои ҷаҳон аст. ӯ мусалмон нест. оё ин маънои онро дорад ки ӯ одами бад аст? ман Ҳабибро сахт эҳтиром мекунам, ҳамчун инсон ва ҳамчун варзишгар, аммо ин суханҳои ӯро эҳтиром карда наметонам, гуфтааст Тил. дӯстон, ба фикри худи шумо дар ин ҷо кӣ ҳақ аст ва кӣ ноҳақ? метонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.